Салом дӯстони азиз, дидестен радиатора. Ҳамин падарка бародаро. Ҳамин рӯз ина видеоро мепартом то бегара ҳаракат кунен. Ин радиатор капаросташ роған надора, не ки союзния мисол пештарай, оригиналай. Ана каси марҳамат хоҳа ҳамин чиза мисол ман ҳавайда тӯҳфа мекунам. Инаҷа духовкаам ҳаста. Ман ҳамиро 70 сомон харидам. Марҳамат бародаро, то ман мисол металлалонда ира натиюм наспорума, мегум як бародар дам ки ҳамин чизда нуждат сакна бигира. Хоб бародаро, пайгирӣ кунем, бисёри бад гап назанам. Номерои ватсапи ман 985 77 90 91, бозори Сафариён, автовокзал, адресои мо. Ҳаракат кунем бародаро, бо як акс якдигаи ба наздикӣ. Баъди ҳамин видео интизор шавем бародаро. Як намуд запчасти Тифайлай 6 моҳ гарантия дора, 30 сомон фурӯхта мешава. Бисёр медонам ки безор шуда ин Тифайл созкунира, барои ҳамин тавсия метавам ҳамин запчаст.